салом, ман яке аз сокинони пойтахт ҳастам ва аз зебогиҳои кишвари хеш ҳамеша меболаму шодкон ва фархонда мекардам ва умед дорам ки шумо низ мардуми қирғиз аз ин истиқлолияти хеш меболеду ҳамеша шарафёб мегардед. Мутаассифона рӯзҳои охир ҳодисаҳоу даргириву нофаҳмие ба вуҷуд омаданд ки байни миллати қирғизу тоҷик нофаҳмоиву даргириро ба вуҷуд овард. Таърих гувоҳ аст ки халқи тоҷик тӯли асрҳо бо ҳамдигар зиндагӣ кардаву ҳаёт ба сар бурданд. рӯзҳои ғаму шодияшонро бо ҳам сипарӣ намуданд ва имрӯзҳо таъриху фарҳанги ин ду миллат ба ҳам сахт навъаманд. Чӣ хел мешавад ки ба хотири хушнуд намудани якчанд душманони аҷнабии хеш ба ҳамдигар санг партов намоянд. ман ҳамчун ҷавон, ҳамчун шаҳрванди ҷумҳурии Тоҷикистон, ҳамчун сокини пойтахт роҳи ҳалли ин масъаларо на дар хунрезию кушвор мебинем, балки роҳи ҳалли ин масъаларо дар музокироти байни ҳукумат, байни ду кишвар мебинем. Бигзор дар сари як суфра нишаста ин мушкилотро, ин қазияро байни хеш ҳал менамоем. ин маънои онро надорад ки мо мардуми тоҷик тарсӯ ҳастем. мо мардуми тоҷик мардуми пуртоқат ва таҳаммулпазир ҳастем. Мехоҳам як чизи дигарро таъкид намоям ки мардуми шаҳри Истара, шумо роҳафтода нагардед. мо ҷавонон ҳамеша ба шумо ҳастем.